نگرزیم مشتری نزدیک. Отлично. айни ҳол омодагии варзишгарони мо ба чемпионати мир ки дар давлати Албания баргузор мегардад, ҳуҷҷатгузории тиббишона омода карда истодаем, зеро ҳуҷҷатгузории тиббии IMF бо талаботҳои стандартҳои байналмилалӣ буда бо забони англисӣ пур карда мешавад. Аз ин лиҳоз мо ҳамаи ҳуҷҷатгузории варзишгарони моро ҷиҳати тиббӣ бо забони англисӣ омода сохта ба федератсия IMF равон месозем. Assalomu alaykum. Dastay mutaxassis gӯшивӣ таз ҳузур мо ҳамкорӣ бо сармураббии дастаи мактаби маҳорат ёлии варзишӣ ҳукумат Ҷумҳурии Tojikiston Олии Фабиёзӣ мукаррам барои омехтагӣ чемпиони ҷаҳон доран муҳорибои ҳамватан яъне ки омехта таҷмақ комбат 55 бачаҳои чемпиони Осиё, чемпиони мусобиқаҳои байналмилалӣ оварданд ки таҷрибаро аз наздик варзишгарон аз гӯштин омода бошанд. Салом алейкум, ман Абдуллои Муҳаммадани дастаи атачини гӯштини таҷрибаҳо мебошам. Имрӯз мо машқ тамринҳои худро дар клуби варзиши 55 комбат бо ҳамроҳи варзишгарони таҷмақ гузарондем. Барои аммо гӯштини таҷрибаҳо ва аз таҷрибаи ӯ ба онҳо омӯхтем.